салом бинандаи ютуб-канали рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон. барномаи рӯзнома ошноро бо тозатарин маводҳои меҳварии матбуоти даврӣ ки ба тозагӣ аз чӯ баромадаанд пешкашатон мегардонем. ин ҳафта шумораи рақами 8 рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон бо матлабҳои хубу хонданбоб рӯйчоп омадааст. дар саҳифаи 2 рӯзнома матни пурраи суханронии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ифтихори рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ ҷо карда шудааст. дар суханронии хеш пешвои миллат аз саҳми мондагори 28 соли қувваҳои мусаллаҳ дар таъмини сулҳу оромӣ ёдовар шудааст. президенти кишвар аз ҷумла қайд намуданд ки мардуми тоҷикистон бо афсарону сарбозони қувваҳои мусаллаҳ ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ яъне фарзандони содиқу вафодори худ ифтихор мекунад ва эътимоди комил дорад ки хизматчиёни ҳарбии тоҷикистони соҳибихтиёр дар оянда низ аз уҳдаи ҳимояи ватан, давлат ва зиндагии осудаи сокинони кишвар бо сарбаландӣ мебароянд. оё донистан мехоҳед ки пешвои миллат доир ба фаъолияти 28 соли қувваҳои мусаллаҳ боз чиҳо гуфтанд? Пас матлаби мазкурро аз шумораи ахири рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон пайдову мутолиа кунед. таронаи сарбоз фестивале ки аз гулчини сурудҳои ватандӯстона иборат буд. ин номи гузориши муфассал аз рафти баргузории фестивали ҷумҳуриявӣ мебошад ки бахшида ба 28-умин солгарди артиши миллӣ дар филармонияи давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷураев баргузор гардидааст. он дар саҳифаи 3 рӯзнома нашр гардида дар он гуфта шудааст ки дар фарҷоми чорабинӣ аз тарафи кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш ба сарояндагони беҳтарин сурудҳои фестивал сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардидааст. истиқбол аз 30 соли истиқлол. зери рубрикаи мазкур маводи меҳварии ин ҳафтаинаи рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон бо номи ободониҳо дар ишкошим самараи истиқлол аст рӯйчоп омадааст ки аз ободониҳои ноҳияи ишкошим дар даврони истиқлолият қисса мекунад. дар матлаби мазкур омадааст ки дар ҳамкорӣ бо ҳамватанони барунмарзӣ ва шахсони саховатпешаву накӯкор дар 12 деҳаи ноҳияи ишкошим сохтмони майдончаҳои муосири варзишӣ оғоз гардид. то ҷашни истиқлолияти давлатӣ дар ҷамоати зонг 2 майдончаи варзишӣ, ҷамоати шитхару 1 майдонча ва ҷамоати Рустамбек Юсуфбеков 2 майдончаи варзишӣ ба истифода дода мешавад. ҳамзамон сохтмони чунин иншоот дар ҷамоатҳои Қозидеҳ ва Аскар Замиров ҳам ба нақшаи умумии иншооти ҷашнӣ дароварда шудааст. барои пурра огоҳ гардидан аз навгониҳо дар ноҳияи мазкур, матлаби мазкурро аз шумораи рақами 8 рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон пайдо ва мутолиа намоед. ҷинояткории ноболиғон кам шудааст, вале ин маводи таҳлиле вобаста ба вазъи ҷинояткорӣ миёни ноболиғон мебошад ки дар саҳифаи 7 рӯзнома рӯи чоп омадааст. дар он муаллиф таъкид мекунад ки бино ба иттилои вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон соли 2020 23460 ҷиноят ба қайд гирифта шуда 18887 тои он ошкор гардидааст. шумораи ҷиноятҳо нисбат ба соли 2019 1464 ҳолат зиёд гардидааст. аз ин шумора 754 ҷинояти он аз ҷониби ноболиғон содир гардидааст ки нисбат ба соли гузашта 119 адад камтар аст. вале бо вуҷуди ин чунин ҳолатҳо аз ҷониби ҷавонон ва ноболиғон нигаронкунанда боқӣ мондааст. оё донистан мехоҳед ки чораҷӯиҳо дар ин самт ҷиҳати пешгирии ҷинояткорӣ миёни ноболиғон чӣ гуна аст? пас матлаби мазкурро аз шумораи ахири рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон мутолиа кунед. аз нописандии ҳарифон то қаҳрамонии тоҷикон. зери ин ном мусоҳиба бо Аҳлиддин Турдиев, сармураббии мунтахаби наврасони то 17-солаи кишвар оид ба футбол рӯйчоп омадааст. дар он гуфта мешавад ки мунтахаби наврасони то 17-сола аз 30 январ то 6 феврали соли ҷорӣ дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми рушд 2021 ки дар шаҳри Минск баргузор гардид, иштирок намуда барандаи ҷоми мусобиқаи мазкур гардиданд. дар мусоҳиба сармураббии мунтахаби наврасони то 17-сола таъкид кардааст ки ҳар як дастае ки иштирокчии мусобиқаи байналмилалӣ аст ва аз номи як кишвар баромад мекунад, он дастаи тасодуфӣ нест. инчунин мо худро пеш аз оғози бозӣ аз ягон даста кам намешуморем ва ё қувваи худро аз дигар дастаҳо камтар донем, балки ҳамеша ба як мақсад ба майдон мебароем, ин ҳам бошад ғалаба. шаҳри дилҳо истеъдоде ки дурахши намоён дорад. инсоне огоҳу оқил аст ки аврупо ба худ меояд. ту ё шумо номҳои дигари матлабҳои рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон аст ки шумо метавонед аз шумораи рақами 8 он пайдо кунед. нашрияи расмии ҳукумати кишвар ҷумҳурият дар шумораи охири худ якчанд мақолаҳои хубу хонданибобро аз чӯ баровардааст.
маводи меҳварии ин шумора гузориш аз мулоқоти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо вазири корҳои дохилии ҷумҳурии исломии Эрон Абдуризо Раҳмонии Файзлӣ ки бо сафари корӣ ба тоҷикистон ташриф овардааст мебошад. дар он оварда шудааст ки зимни суҳбат сарвари давлат бо вазири корҳои дохилии ҷумҳурии исломии Эрон ҷанбаҳои алоҳидаи муносибатҳои дуҷонибаи Тоҷикистону Эрон бахусус ҳолат ва дурнамои ҳамкориҳои ду кишварро дар соҳаи амният баррасӣ карданд. дар зимн таъкид шудааст ки то ба имрӯз миёни кишварҳои мо зиёда аз 160 санади ҳамкорӣ аз ҷумла ёддошти тафоҳум оид ба усул ва чаҳорчӯбаи ҳамкории дуҷониба дар соҳаи амният ба имзо расид ки заминаи ҳуқуқии муносибатҳои тарафҳоро ташкил медиҳад. яке аз мақолаҳои таҳлилии ин шумора тоҷикон миллате ки таърихан тамаддунсоз аст мебошад. дар ин мақола муаллиф нуктаҳои муҳими паёми имсолаи пешвои миллатро вобаста ба миллати коҳанбунёд будани тоҷик мавриди таҳлил қарор дода аз ҷумла овардааст ки президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёми имсолаашон низ бори дигар аз фарҳанги бисёр ғанӣ ва таърихи тӯлонии мардуми тоҷик ёдовар шуда таъкид намудаанд. тоҷикон яке аз миллатҳои қадимаи дунё ва дорои таърихи беш аз 6000 сола буда ҳанӯз дар давраҳои бостонӣ соҳиби саводу қалам, девону дафтар, илмдӯсту адабпарвар, давлатсозу давлатдор, меъмору шаҳрсоз, шаҳрдору шаҳрнишин яъне фарҳангиву тамаддунсоз ва ободкору созанда ба шумор мераванд. беҳтарин намунаи ин гуфтаҳои пешвои миллат дар симои шаҳри саразми бостонӣ мушоҳида мешавад ки бо эътирофи олимони сатҳи ҷаҳонӣ ва марказҳои илмии шинохтаи байналмилалӣ ҳамчун сароғози тамаддуни кишоварзӣ, шаҳрсозию шаҳрдорӣ ва ҳунармандии минтақаи Осиёи марказӣ шинохта шудааст. Тоҷикфилм бардошт аз соле ки гузашт, сарез, марвориди Помир 110 сола шуд, роҳу нақлиёт, сабақҳои айёми яхбандӣ. аз маводҳои дигари рӯзномаи мазкур аст ки шумо метавонед аз шумораи охири он мутолиа кунед. шумораи охири нашрияи Маҷлиси олии кишвар Садои мардум ки 25 феврал аз чоп баромадааст дар саҳифаи яги худ суханронии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ифтихори рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистонро нашр карда дар баробари ин аз мулоқоти раиси маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмад Тоҳир Зокирзода бо сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Хорватия дар ҷумҳурии Тоҷикистон Рефик Шабанович гузориш нашр кардааст. дар гузориш омадааст ки Тоҷикистон ба густариши муносибатҳои дӯстонаи ҳарду давлати дорои манфиатҳои муштарак таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. мо қодирем ки муносибатҳои намунавии дӯстонаро таъмин намуда ҳамаҷониба тақвият бахшем. иқтидори бузурги ҳамгироии иқтисодие ки иттиҳоди аврупо дорост имконият медиҳад ки дар ин самт фаъолиятро ба ҳайси яке аз ҳадафҳои асосии минбаъда муайян намуда ба пешбурди робитаҳои мутақобилан судманди иқтисодиву тиҷоратӣ такони тоза бахшем, иброз доштааст раиси маҷлиси намояндагон зимни мулоқот. дар баробари ин нашрия аз нишастҳои матбуотии роҳбарони вазорату идораҳои кишвар гузоришу хабарҳо нашр карда инчунин амрҳои президенти мамлакатро вобаста ба баргузор кардани 3 озмуни ҷумҳуриявӣ Тоҷикистон ватани азизи ман, фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ва илм фуруғи маърифат ва низомномаҳои озмунҳои мазкурро нашр кардааст. бинандаи азиз, мавзӯъҳои дигарро метавонед аз худи рӯзнома мутолиа кунед. рӯзномаи Народная газета ин ҳафта бо маводҳои хубу хонданӣ аз чоп баромадааст. яке аз маводҳои асосии ин ҳафтаинаи он мусоҳибаи хабарнигори рӯзнома ба мудири кафедраи математика ва тарсозии компютерии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон Сафаргул Одинаева зери унвони давраи нав инноватсия зиндагии моро беҳтар месозад мебошад. дар он муаллиф афзудааст имрӯз пешрафту тараққиёти кишварҳои олам на танҳо тавассути тамаддуну фарҳанги кӯҳан балки рушди илму техника ва инноватсияи онҳо баҳогузорӣ мешавад, чун инноватсия яке аз омилҳои асосии рушди иҷтимоию иқтисодии кишварҳои олам ба шумор меравад. фаъолияти инноватсионии ҷомеаи ҷаҳониро ба дараҷаҳои баланди рушд расонидааст. ҳафтаномаи Минбари халқ дар шумораи ахири хеш ки 24 феврал ба дасти хонанда расидааст баробари инъикоси ҷамъомади тантанавӣ ба ифтихори 28-солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ инчунин якчанд мақолаҳоро рӯи чоп овардааст. яке аз онҳо матлаби Тоҷикистон дар саргаҳи мубориза бо терроризм мебошад. муаллиф дар он таъкид намудааст ки хатари терроризм ва экстремизми динию мазҳабӣ аксари мамлакатҳои дунёро нигарон, мардуми зиёди осоиштаро сарсону саргардон карда ба як масъалаи асосии ҷомеаи ҷаҳонӣ ва сайёра табдил ёфтааст. суҳбат бо вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Ӯзбекистон роҳгумзадагон тафаккури техникӣ чӣ маънӣ дорад? номҳои дигари матлабҳои ҳафтаномаи Минбари халқ мебошанд.
ҳафтаномаи адабиёт ва санъат ин ҳафта қариб тамоми матлабҳои рӯзномаро ба муносибати 80-солагии профессор абдунаби сатторзода бахшидааст. Адибону зиёён ва олимони кишвар дар доираи 80-солагии профессор табрикоту таманниёти худро баён намуданд. Барои Абдунаби Сатторзода илм гузашта ва замони ҳозира аз сам ҷудо нашавандаанд. Ҳамин тамоюли фикрӣ ба ин шахсият ёрӣ кардааст, ки на фақат донандаи дараҷаи аввали таърихи адабиёт, адабиётшиносӣ ва назарияи адабиёт гардад, балки дар такя ба гузаштаву имрӯз аз арзишдоварии хоси таърих, адабиёт ва навназариҳои адабии замони мо низ бошад. омадааст дар маводи нодирмарди рӯзгор ва насли худ. Инчунин ҳафтанома ду ҳикоя бо номҳои мулоқот ва сафари якрӯза аз ду нависандаи хушном чоп кардааст. ба ҷуз ин иродаи нек калиди амният, армони ҷигарбанди миллат, ҳифз ва рушди забони мо дар Ҳинд аз маводҳои ҷолиби ин ҳафтаина буданд. блогерҷангак дар Германия ин номи мақолаи саҳифаи 8 шумораи ахири ҳафтаномаи СССР мебошад. муаллиф дар матлаби хеш гуфтааст: ахиран ҷавонони ҳаводори ҳизби Насрати Ислом дандонҳои хешро ба Аврупо намоиш доданд. онҳо бародари ҳамхуну ҳамзабон, ҳаммазҳабу ҳамватани худро бо тапонча паронданд. акнун чӣ расад ба бедину кофару яҳудиву тарсову ғайримазҳабони сокини Олмон. ҷавонмардон ва бузҳо. Рамазон Раҳимзода ҳоло сипаҳсолор шуданӣ нест. Саймумин Ятимов ба ҳайати Иттиҳоди Аврупо мулоқот намуд. номҳои дигари матлабҳои ҳафтаномаи мазкур мебошанд. хатлон аз даъвои Давлатзода ба суд то қарзи оилаи Алимардоновҳо. ин номи матлаби меҳварии шумораи рақами 8 ҳафтаномаи Фаражъ мебошад. дар он гуфта шудааст, ки дар нишастҳои матбуотии раисони шаҳру ноҳияҳои минтақаи бохтари вилояти Хатлон мавзӯъҳои ҷолиб, аз ҷумла ба суд кашидани Кумитаи идораи замини вилоят аз ҷониби раис шаҳри Леваканд ба прокуратура шикоят кардан аз болои ширкати мансуб ба оилаи Алимардоновҳо дар ҷомеъ, бекор шудани 69 қарори раисони шаҳри Туз баррасӣ шудаанд. агар донистан мехоҳед, ки дар нишастҳои мазкур боз кадом проблемаҳо мавриди баррасӣ қарор гирифтанд, пас матлаби мазкурро аз саҳифаи 4 ҳафтаномаи мазкур пайдо ва мутолиа кунед. Шамси Шохдор аз Говбозор вақте раиси Иттифоқи нависандагон сухани номуносиби ҷойгоҳи хеш гӯяд: таъминоти бехатарии бозори истеъмолӣ мароми мост. унвонҳои дигари мақолаҳои ҳафтаномаи мазкуранд. марди бисёрфан ва адабиёти тоҷик ин номи матлаби марказии ҳафтаномаи Тоҷикистон мебошад. муаллиф дар оғози матлаби хеш, ки дар жанри мусоҳиба мебошад, мегӯяд профессор Абдунаби Сатторзода шахсияти саршиноси кишвар, адабиётшиноси номвар, сиёсатмадор ва дипломат 80-сола шуданд. 5 сол қабл банда ба устод дар мавриди фаъолияти сиёсиашон мусоҳиба доштам. ин навбат кӯшиш кардам, ки ин суҳбат бидуни сиёсат бошад. оё донистан мехоҳед, ки дар мусоҳибаи мазкур кадом мавзӯъҳо мавриди муҳокима қарор гирифтанд? пас онро аз шумораи рақами 8 ҳафтаномаи мазкур пайдо ва мутолиа кунед. ҷиноятҳои фаромарзӣ то телефондуздӣ душанбе ба бозори ҷаҳон роҳ ёфт. ҷои ту ҳамеша холист. аз номҳои матолиби дигари ҳафтаномаи Тоҷикистон мебошад. бинандагони азиз, шумо барномаи рӯзномаошноро аз ютуб-канали рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон тамошо кардед. ба канали мо обуна шуданро фаромӯш насозед. То барномаҳои баъдӣ хайр.